Вассофи Ватан. ба таваҷҷӯҳи рӯзноманигорон ва фаъолону корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ. Агар шумо маҳорати баланди нависандагию эҷодкорӣ ва қобилияти хуби муаррифии ватан ва бузургию зебоиҳои нотакрори онро доред, агар наворгирии манзараҳои дилфиреб, маконҳои таърихию фарҳангӣ, мавзеъҳои сайёҳӣ ва ё дилхоҳ гӯшаи ин меҳани зеборо дӯст медориду аз нигоҳи шумо ин ҳама дар канор намондааст, ва ё баҳри муаррифии дастовардҳои даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо шаклу услуби нав ва маводи ҷолиби эҷодӣ омода мебошед. пас фестивал-озмуни Вассофи Ватан барои шумост. хоҳишмандон метавонанд дар ин фестивал-озмун, ки аз рӯи 4 номинатсия: беҳтарин маводи насрӣ, мақола, ҳикоя, қисса ва ғайра, беҳтарин ролики таблиғотӣ, барнома ё филми муаллифии кӯтоҳ, беҳтарин тарғибгари дастовардҳои миллӣ ва беҳтарин тарғибгари мавзеъҳои сайёҳӣ баргузор мегардад, иштирок намуда соҳиби мукофоти пулӣ ва диплому сипосномаҳо бигарданд. фестивал-озмун то охири октябри соли 2024 гузаронида шуда мавод тавассути почтаи электронии озмун sanjobak-khovar.tg қабул карда мешавад. телефонҳо барои маълумоти иловагӣ 888 08 34 04 238 54 23 ва 238 54 65. фестивал-озмуни Вассофи Ватан. васфи бузургию зебоӣ, инъикоси мавзеъҳои фарҳангию сайёҳӣ ва муҳаббати самимӣ нисбат ба ватан, ки онро ном Тоҷикистон аст.